Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар 2 вазн Конор Макгрегор тамринҳои худро аллакай оғоз кард ва ӯ дар саҳифаҳои иҷтимоии худ навори тамринҳои худро нишон дод. аз рӯи суханҳои худи Конор Макгрегор, ӯ тобистони моҳҳои июн ё июл ба қафас баргаштан мехоҳад ва ҳамчунин Конор гуфт ки муҳорибаи унвонӣ мегзарона, яъне бо ғолиби муҳорибаи Ҷастин Гейҷ ва Чарлз Оливейра вохӯрдан мехоҳад. дар муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Ҷастин Гейҷ ки ғолиб мешавад, ҳозир мефаҳмем. аниқтараш мефаҳмем ки ба фикри Майкл Чендлер дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад, чунки Чендлер ҳам бо Гейҷ ва ҳам бо Оливейра муҳориба гузарондааст. дили ма Гейҷи мегӯяд. ман фикр мекунам ки бо Гейҷи ҷангидан мехоҳам. ман дар ин муҳориба ӯро ғолиб дидан мехоҳам. аммо ман фикр мекунам ки Чарлз Оливейра барои ғолиб шудан малакаҳои зиёдтар дорад. ман фикр мекунам ки Чарлз исбот кард ки ӯ ҷангвари хеле сахт шудааст. ба назари ман Оливейра Гейҷиро ба осонӣ ба замин афтонда наметавонад. аммо ба ҳар ҳол ман боварӣ дорам ки дар ин муҳориба Оливейра ғолиб мешавад, гуфтааст Чендлер. ҳамчунин дӯстон, боз як рақиби пешинаи Чарлз Оливейра Кевин Ли боварӣ дорад ки на Ҷастин Гейҷ ва на Ислам Махачев Чарлз Оливейраро шикаст дода наметавонанд. биён суханҳои Кевин Лиро гӯш мекунем. ман боварӣ надорам ки ба наздикӣ ягон ҷангвар Оливейраро шикаст дода метавонад. агар мо оиди малакаҳо гап занем, пас ман фикр мекунам ки ӯ аз Ҷастин ва аз Ислам дида бартарӣ зиёдтар дорад. ман аллакай пештар гуфта будам ки Оливейра аз ҳама ҷангвари пуртаҷрибае ҳаст ки ман дар қафас вохӯрда будам. ҳамин ки муҳорибаи мо ба анҷом расид, ман ба ӯ гуфтам ки айни замон ту беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҷаҳонӣ. барои ҳамин ман боварӣ дорам ки ҳамаи чизҳое ки Гейҷ ва Ислам дар вақти муҳориба ба Оливейра пешниҳод мекунанд, ӯ тоқат карда метавонад ва баъди ин ӯ онҳоро шикаст медиҳад, гуфтааст Ли. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷ ва Чарлз Оливейра рӯзи 7 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад. ҳамчунин дар ин турнир муҳориба байни Майкл Чендлер ва Тони Фергюсон баргузор мегардад. аз худи Кевин Ли боша аллакай имшаб, яъне шаб 11 ба 12 март дар муҳорибаи асосии турнири Eagle FC 46 зидди Диего Санчез меҷангад. имрӯз онҳо маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. биён тамошо мекунем. 163.2 for the Nightmare. And his opponent, the official weight 165.8 for the Motown Phenom, Kevin Li. 165.8 for Kevin Li. Kevin Li, Diego Sanchez. The main event of Eagle FC 46 tomorrow night. Live on the Flexcast app from the Flexcast Arena here. In 6 Eastern, 3 Pacific time is when we get going with the action inside the Eagle FC Steel. Пахши Мустакими бепули ин турнирро дар Telegram канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. ссилкаи Telegram дар описанӣ ва якум комментарий закрепид шуда. турнир аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. дар Telegram шуморо интизорем дӯстон. то боздид хонаободу сарбаланд бошед.